سرخط خبرها. درگذشت نور تبارف ادیب شناخته تاجیک. بازداشت یک زن برای جلب دختران به تنفروشی در دبی. فدراسیون مهاجران روسیه را برهم می‌دهند. салом бинандаҳои азиз, оғози ҳафтаи нав ба якояки шумо хуш бошад. барномаи навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 15 август аст. нур табаров адиб, рӯзноманигор ва вазири пешини фарҳанги тоҷикистон шаби гузашта дар синни 81 солагӣ даргузашт. раисати иттифоқи нависандагони тоҷикистон хабар дод ки маросими видо бо нур табаров имрӯз 15 август дар наздики манзилаш воқеъ дар пушти чойхонаи роҳат доир мешавад. нур табаров солҳо ҳамчун рӯзноманигору драманавис ва ходими сиёсиву фарҳангӣ кор карда солҳои ахир бознишаста буд. аз нур табаров ҳамчун як нафари сахтгир ва ташаббускор ном мебаранд ки маҳз дар давраи вазирии ӯ ҷашнвораи театрии парасту ва наврӯз ба миён омад ки бевосита дар он саҳм дошт. ба гуфтаи коршиносон фаъолияти кории нур табаров дар ду самт равона шуда буд. яке сиёсат ки роҳбари шӯъбаи фарҳанги ҳизби коммунистии вақт вазири фарҳанг ва вакили шӯрои олии тоҷикистонро ба ӯҳда дошт ва дигар фаъолияти эҷодӣ. дар самти фаъолияти эҷодӣ нур табаров ҳамчун рӯзноманигор, нависанда ва драматург корҳои зиёдеро анҷом додааст. номи нур табаров соли 90 дар ҳодисаҳои мавсум ба баҳманмоҳи хунин дар баробари Бури Каримов, Масъабшоҳ Муҳаббатшоев ҳам пайванд дода мешуд. кумитаи дифоъ аз хабарнигорон аз мақомоти тоҷикистон хостааст улфатхони Мамадшоева ва Хушрӯз Ҷумаев хабарнигорон ва фаъолони маданиро озод ва муҳокимаи пинҳонии журналистони тоҷикро баҳс конанд. улфатхони Мамадшоева рӯзи 18 май ва рӯзе баъд аз ин Хушрӯз Ҷумаев блогери бадахшонӣ ки бо номи Хушом Ғулом дар бораи вазъияти Бадахшон ва масоили фарҳангии вилоят менавишт дастгир шуданд. раҳбари кумитаи дифоъ аз хабарнигорон ки дар Нью-Йорк қарор доранд бо ишора ба нооромиҳои ахир дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳамчунин гуфтааст тамоми хабарнигорони пулмилӣ ва тамоми журналистон дар Тоҷикистон бояд дар пасманзари иқдомоти ҳукумат дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озодона кори худро анҷом медиҳанд. улфатхони Мамадшоева ва Хушрӯз Ҷумаев баъд аз нооромиҳо дар шаҳри Хоруғ ва тазоҳуроти хунин дар ноҳияи Рӯшон дастгир шуданд. кумитаи дифоъ аз хабарнигорон мегӯянд ки ба додситонии кулли Тоҷикистон барои иттилоъ дар бораи парвандаҳои хабарнигорон номаи электронӣ фиристодааст, вале то кунун посухе нагирифтааст. шаҳри Хоруғу ноҳияи Рӯшон моҳи майи имсол шоҳиди тазоҳуроти мардуми норозӣ ва амалиёти ба гуфтаи мақомот зидди террористӣ буд. дар Тоҷикистон айни замон кам аз 6 хабарнигор паси панҷара ҳастанд ва ба ҷиноятҳои сахте муттаҳам мешаванд. нархи пиёз ки 2 ҳафта қабл дар бозорҳои Тоҷикистон аз 5 то 7 сомонӣ арзиш дошт, арзонтар шудааст. соҳибкорон мегӯянд манъи содироти пиёз ба хориҷи кишвар болоравии нархи ин нав маҳсулоти кишоварзиро поин бурдааст. ҳоло назар ба 2 ҳафта пеш арзиши пиёз вобаста ба сифаташ дар бозор аз 6 то 4 сомонӣ поин рафтааст ва арзиши пиёзи хурдтар 2.5 сомонӣ аст. моҳи июл арзиши пиёз дар бозорҳои кишвар якбора баланд шуда дар баъзе аз минтақаҳо аз 8 сомонӣ ҳам боло буд. харидорон гуфта буданд ки то ба ин ҳад баланд шудани нархи пиёзро дар чанд соли ахир мушоҳида накарда буданд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз боздошти як зане хабар додааст ки 4 ҷавонзани тоҷикро бо ваъдаи кор ба Дубай бурда ба танфурӯшӣ ҷалб кардааст. ин зан Мухлиса Ғафорова сокини 35 солаи шаҳри Бӯстон будааст. мақомот шахсияти 3 занро ки дар орзуи зиндагии зебо ва кори сердаромад ба хуриҷа рафта аммо ба танфурӯшӣ машғул шуданд муайян карданд. онҳо сокинони шаҳрҳои Хуҷанду Бӯстон буда сину солашон аз 27 то 33 сола будааст. бино ба маълумоти мақомоти интизомии вилояти Суғд, ин ҷавонзанҳо ки ба шаҳри Дубай расиданд зулму ҷабри зиёдеро аз сар гузаронданд ва барои пардохти қарзашон аз Мухлиса Ғафорова бо мардҳои гуногун робитаи ҷинсӣ доштанд. назари боздоштшуда феълан маълум нест. қочоқи занони тоҷик ба хориҷа барои танфурӯшӣ ҳодисаи нав набуда, баъзе аз онҳое ки қурбонии одамробоён ва мавриди истисмори шаҳвонӣ
در کشورهای خارج قرار گرفتند میگویند محض پیشنهادی کاری خوب و سردرآمد آنها را به این راه برده است. در نظر است دادگاه عالی روسیه روز 18 آگوست سال روان دعوای وزارت عدلیه به ضد سازمان جمعیتی فدراسیون مهاجران روسیه را بررسی کند. وزارت عدلیه با عریضه دعواگی به دادگاه عالی مراجعت کرده خواسته است که فدراسیون مهاجران یکی از بزرگترین سازمان‌های مهاجران در روسیه را برهم بدهند. فدراسیون مهاجران روسیه از سال 2007 تأسیس یافته از سال 2015 با آن وادیم کارژنوف راهبری می‌کند. این سازمان در سالهای اخیر به خصوص بعد از روسیه اخراج شدن حامی حقوق مهاجران کرامات شریپوف و عملاً از بین بردن سازمان فدراسیون مهاجران اتفاق دولت‌های مستقل که کرامات شریپوف راهبری می‌کرد فعالتر شده بود. وادیم کارژنوف در یک بیانیه موقع خود را به مرافعه قضیه فدراسیون مهاجران روسیه گفت: ما از چنین گردش تحولات سخت در حیرت افتاده‌ایم. وادیم کارژنوف از همه دعوت کرده است که در مرافعه دعوای ضد فدراسیون در دادگاه عالی که به صورت آزاد برگزار می شود اشتراک کنند. گفته می شود در آغاز پاندمی کرونا ویروس محض فدراسیون مهاجران روسیه از حکومت روسیه خواست که زمان بود و باش و پتنت مهاجران کاری در این کشور درمانده را بدون چون و چرا و کاغذبازی به طور اتوماتیک تمدید کند. ماه سپتامبر سال 2021 خبری عفو حدود 300,000 مهاجر از تاجیکستان و ازبکستان را نیز اولین شده فدراسیون مهاجران روسیه نشر کرد و این را نتیجه تلاش‌های از جمله این سازمان نامیدند. بخش یک روز تاریخ را در تهیه همکارمان خیرمان بخازاده همراه می‌بینیم. 15 августи соли 1945 бо қарори ҳукумати иттиҳоди шӯравӣ институти давлатии дусолаи муаллимтайёркунии Кӯлоб таъсис шуд, ки баъдан ба донишкадаи давлатии омӯзгорӣ табдил дода шуд. ин муассиса дар ибтидо дорои факултаҳои таъриху филология, физикаю математика, табиатшиносӣ ва ҷуғрофиё буд ва ҳоло ин муассиса донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ ном дошта, дар он факултаҳои филология, журналистика то муносибатҳои байналмилалию информатика мутахассис омода мекунанд. мақомоти тоҷикистон моҳи августи соли 2018 симкортҳои телефонҳои мобили сокинонро пулакӣ карда, нархи ҳар як симкортро 250 сомонӣ муқаррар намуданд. дар ҳоле буд, ки дар тамоми ҷаҳон корти телефони мобилӣ бепул ё бо як нархи рамзӣ пешниҳод шуда, муштарӣ танҳо барои интернет ва харҷи суҳбату паёмакҳо пул пардохт мекунад. мақомот зарурати таъмини амният ва таҳти назорат нигаҳ доштани мухобироти шаҳрвандонро зарур донистанд. сокинон аз харҷи барзиёд ва сарсониҳои ба қайдгирии навбатии шумораи телефонҳояшон интиқод карданд. баъди 20 соли аз қудрат ронда шудани толибон рӯзи 15 августи соли 2021 ҷангиён Кобулро ишғол карданд ва бо ҳамин назорат бар аксар қаламравҳои Афғонистон дубора ба дасти ин гурӯҳи шӯришӣ гузашт. ҳарос аз ноамниву поймолшавии ҳуқуқи инсон ба виҷа занону духтарон аз нигарониҳои асосии ҷомеаи мадании ин кишвар гардид. бонки миллӣ қурби асъори хориҷиро барои имрӯз чунин таъин кардааст: 1000 рубли русӣ 164 сомониву 50 дирам ва 100 доллари амрикоӣ бошад ба 1025 сомониву 60 дирам баробар аст. дар бонкҳои тиҷоратӣ қурби асъори хориҷӣ метавонад фарқ кунад. بینندگان عزیز، اینجا رسیدیم به پایان برنامه. تا برنامه بعدی، خدا نگهبانتان.